Ассалому алайкум ба ҳамаи тамошобинони канали мо. Умедворам тан сеҳату хуб ҳастен ва аз даргоҳи худованд бароятон саломатӣ хоҳонам. Бо мо бошен, лайк монен ва дар канали мо подписатсия шавен. Имрӯз ба тамошои як-ду магазини шаҳр биромадем. Ин магазини якуме ки мебинед лавозимотҳо барои хона дорад. Беҳад сифатҳои хуб ва нархҳои дастрас ҳам доштай. Рости худам якум бор омадисам инҷа ва боз хубтараш ки насия ҳам дора ба тариқи банк ки пулша оҳиста оҳиста ҳар моҳ додан мегирӣ ва нархҳо ҳам нархҳои он қадар бад не. Дида ба сифати мол нигоҳ кунем, агар нархҳошон ҳам нархҳои хуб ва дар навори навбатӣ магазини гелос ҳаст ки як чанд вақт пеш кушода шуд ва ҳама вақт ман фикр мекардам ки нархи арзон дар корвон аст, ки беҳад дар ин магазин дар ҳайрат мондам. Нархҳош нархҳои паст ва сифатҳошам сифатҳои хуб. ҳатман тамошо кунен, лайк монен, подписатсия шавен. худоҳофиз то навори навбатӣ.